телефони Samsung Galaxy S24 Ultra памяти 12 ва 512 тагаш нархи магазини Realphone 87,000 рубл якамон харидорӣ кардагиянд. Хай телефон ягон ҷои тарифш нест. Перед последни модель дар байни модели серияи S места Ultra ва мебинем ки подарка якамон чӣ буромадаги подарка яка гирифтагӣ чӣ буромадаги подарка дака ина подарка якамон S24 Ultra гирифтагиянд. Подаркаш якта телефони 5000 рублаи дига Poco S61 характеристика ира ҳаматон худтон медонед. Ина брат ошшава телефон ошшава не подаркасани ошшава рӯзои навра истифода кунед. Ва яка дигаон боша якта планшет барои ҷияна якта M Host 15 Pro Max якта дига Poco S75 гирифтагиянд. Сета якбора гирифтагиянд. худо хоҳад ин телефон куҷо мерава кафтен бала гавданака южи Сахалин мерафтагира телефоно ва менем ки подарко якамон чӣ мебура биё яка подарко та биги рӯи яка нишонатия ки яка рӯш бо план небда яка доч сета якбора миги яка биё биё малате хоб мекшоем подарко якара подарко яка якташ бромад беспроводной наушник ина брат ошчава ай подаркаи дигариш бромад якта машинка универсальная барои ришгирии мӯи сар ва якта дига сеҳмша мекушем бромад якта дига бо наушники беспроводной ина брат ӯзои наза истифода кунед ошава агар шумо дар вақти телефонҳо дар кор шуда бошад метавонед ки заказ кунед доставка кунед доставка ба тамоми областҳои ҳам Россия ва ҳам Тоҷикистон ва ҳам дурани Москва ҳама метроҳо дорем рақамҳо дар болои экран метавонед ки айҳози алоқа буред.